мухлисони футболи тоҷик дирӯз шоҳиди боз як бозии ҷолиб суперҷом ё ҷоми олӣ миёни тимҳои Истиқлоли Душанбе ва Хуҷанди Хуҷанд шуданд. Ин бозӣ дар майдони Металлурги шаҳри Турсунзода барпо шуд. Рақобати ин ду тими пурқуввати кишвар бо ҳисоби 3-2 бо пирӯзии тими Истиқлол ба поён расид. Ба ин тартиб Истиқлол маротибаи шашум аст ки соҳиби ҷоми олии Тоҷикистон мешавад. Бозӣ хеле ҷолиб сурат гирифта мухлисон шоҳиди ба дарвозаҳои якдигар ворид шудани 5 тӯб шуданд. Дар дақиқаи 30-юми бозӣ бозингарони Истиқлол нахустин шуда ҳисоби бозиро кушоданд. Тӯбро легионери украинӣ Александр Каблаш ба ҳадаф расонид. Ҳамагӣ баъд аз 7 дақиқа ҳисоби бозӣ баробар шуд. Ин тӯбро Фарҳод Тоҳиров аз ҷаримагоҳи 11 метра ба ҳадаф расонид. Аммо ҳисоби мусовӣ ҳамагӣ 1 дақиқа идома кард. Давронҷон Эргашев тавонист ба дастааш боз як имтиёзи дигар биёрад. Дар қисмати дуюми бозӣ низ рақобатҳо шадид ҷараён гирифтанд. Дар ин марҳила низ бозингарон тавонистанд як голи дигар ба дарвозаҳои якдигар бизананд. ҳамин тариқ бозӣ бо ҳисоби 3-2 анҷом шуд. Дар поёни вохӯрӣ маросими расмии ҷоизасупорӣ сурат гирифт ва нишонҳои олини мусобиқот ба бозингарони Истиқлол тақдим шуд. нишонҳои нуқра бошад насиби тими Хуҷанд гардид. бояд таъкид намуд ки суперҷоми Тоҷикистон аз соли 2010 то ин ҷониб барпо мешавад. Федератсияи футболи кишвар Хуршед Файзуллозода ба Нуриддин Давронов тақдим карда мешавад.